салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Шояд баъзан вақт шумо фикр карда бошед ки чӣ тавр аз интернет пул кор кунед. дуруст, роҳҳои зиёде барои анҷоми ин кор ҳаст, аммо ҳеҷ кадомашон боваринок нестанд. бале, дуруст пай бурдед, гап сари криптовалютаҳо меравад. бисёриҳо онҳоро ҳамчун технологияҳое мебинанд ки метавонанд ҷаҳонро тағйир диҳанд. биёед ҷиҳатҳои мусбӣ ва манфии криптовалютаҳоро баррасӣ кунем. бартарӣ, аксарияти криптовалютаҳо мувофиқи алгоритми дар онҳо ҷойгир шуда ба таври ғайримарказӣ амал мекунанд. онҳоро органҳои давлатӣ назорат намекунанд ва ҳамаи узелҳои алоқа ҳуқуқи яхела доранд ва ба ҳамдигар баробаранд. дар шабакаҳои монанди биткоин ҳатто худи таҳиягарон алгоритми кориро тағйир дода наметавонанд. хароҷоти пасти транзаксия. муомилот дар системаи криптовалютӣ тибқи принсипи P2P бе иштироки мақомоти марказии танзимкунанда анҷом дода мешавад. бартариҳои криптовалютаҳоро омӯхта, мо бешубҳа гуфта метавонем ки ин технологияи пешрафтаест ки дар доираи потенсиали бузурги рушд аст. аммо сарфи назар аз ҳама бартариҳо, криптовалютаҳо аз як қатор камбудиҳо холӣ нестанд. масалан, ноустувории баланд. ба гуфтаи коршиносон, ин яке аз вижагиҳои криптовалютаҳост ки аз ҷаҳонишавии онҳо монеъ мешавад. дар айни замон қурби криптовалютаҳо хеле ноустувор аст ва метавонад дар доираи васеъ дар муддати кӯтоҳ тағйир ёбад. хавфи хакерӣ. азбаски криптовалютаҳо дар шакли рақамӣ вуҷуд доранд, онҳо метавонанд тӯъмаи киберҷинояткорон гарданд. хадамоти криптовалютӣ барои пешгирии дуздӣ бояд сатҳи баланди амниятӣ дошта бошад. инчунин шабакаҳои криптовалютӣ таҳти ҳамлаи ба истилоҳ 51% қарор доранд. аз ҳамин хотир набояд мо фавран ба ин кор машғул шавем, агар таҷрибаи кофӣ надошта бошем. бале, ногуфта намонад ки боз баъзе барномаҳое ҳастанд ки ба хотири тамошои реклама ба шумо пул медиҳанд, аммо диққат, гуфта монам ки пул зиёд нест ва барои гирифтани он маблағ бошад ягон меъёри баландро мегузоранд ки ба даст оварданаш душвор аст. пас хулоса дӯстон, агар ба шумо пул лозим буд, пас бояд меҳнат ва талош кунем. хоб, суоли мо барои шумо чунин аст: оё шумо аз интернет пул кор кардаед ва умуман дар ин бора чӣ андешаҳо доред? фикру ақидаҳоятонро дар нашр нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед.